салом бинандагони азиз, имрӯз панҷшанбе 24 октябр аст, соат ба вақти шаҳри Прага. ҳоло вақти эълони сархати мавзӯъҳои барномаи хабари имрӯз фаро расид. тафсилоти ин ва гузоришҳои дигарро дар барномаи ахбори озодӣ соати расо 1 дар пахши мустақим ва ҳам сабти онро дар саҳифаи озоди видео дар шабакаи иҷтимоии YouTube метавонед тамошо кунед. парлумони Тоҷикистон ба кормандони оҷонсии мубориза бо фасод масъулият дод. Мин баъд кормандони оҷонсии зидди фасодро танҳо дар вақти содир кардани ҷиноят боздошт намудан мумкин аст. Чунин масъулиятро ба онҳо вакилони парлумон баъди ворид кардани тағйирот ба қонун дар иҷлосияи дирӯза фароҳам карданд. Бар асоси тағйироти нав дастгир намудан, маҷбуран овардан кофтукоби шахсии кормандони оҷонсӣ танҳо дар вақти дастгир намудани ӯ ҳангоми содир кардани ҷиноят сурат мегирад. ҳамин тавр аз назаргузаронии молу мулк, воситаҳои нақлиёт ва алоқаи кормандони оҷонсӣ низ замоне мумкин аст ки агар онҳоро дар ҳангоми содир кардани ҷиноят дастгир карда бошанд. тағйироти марбут ба кори кормандони оҷонсии зидди фасод дар ҳолест ки 2 сол қабл 10 корманди баландпояи ин ниҳод барои ришватгирӣ ва тақаллуб боздошт ва ба солҳои тӯлонии зиндон маҳкум шуда буданд. баъди қасди худкушӣ ҳолашон беҳтар шудааст. кормандони консулгарӣ дар шаҳри Уфа дар Русия бо 18 маҳбуси тоҷик аз ҷумла 3 нафаре ки қасд ба ҷони худ намуда буданд суҳбат карданд. ин маҳбусон ки дар зиндони ҷумҳурии Мордовия нигаҳдорӣ мешаванд, зимни мулоқот бо намояндагони сафорати Тоҷикистон дар Русия гуфтанд бадрафтории зиндонбонҳо ҷонашонро ба лаб оварда буд. мақомоти зиндони рақами 22 Мордовия гуфтанд ки шаҳрвандони Тоҷикистонро барои поймол кардани тартибот ба утоқи ҷаримавӣ андохтанд. дар барномаи имрӯз оиди вазъи маҳбусони тоҷик суҳбат хоҳем кард. дар зиндонҳои Русия беш аз 10 000 шаҳрвандони Тоҷикистон нигаҳдорӣ мешаванд. аз шароити нохуби онҳо зуд дар матбуот гузоришҳо нашр мешавад. мубориза барои имтиёз. дар барномаи имрӯз бо вазъи як хонавода ошно мешавем ки барои ҳамчун камбизоат эътироф шудан солҳост аз ниҳодҳои ҳифзи иҷтимоӣ мубориза мебаранд. ин оила мегӯяд чунин имтиёз барояшон ҳаётан муҳим аст, зеро бинобар маълул будан тавони пардохти пули барқро надоранд. тафсилоти бештарро баъди 3 соати дигар дар барномаи ахбор тақдими шумо хоҳем кард. пулиси Бритониё дар робита ба марги 39 нафар ки ҷасадҳояшонро дар дохили як мошини боркаша ёфтанд парвандаи ҷиноӣ боз кардааст. ҷасадҳоро дар минтақаи Эссекс дар ҷанубу шимоли Бритониё ёфтанд. пулис ҳодисаро фоҷиаи ваҳшатнок номидааст. дар ин мавзӯъ низ имрӯз гузорише тақдими шумо хоҳем кард. ва албатта ёдатон наравад ки ин лаҳзаҳо ҳаводорон ва дӯстдорони варзиш дар фурудгоҳи байналмилалии шаҳри Душанбе барои истиқболи ҷаҳонпаҳлавони тоҷик Сомон Маҳмадбеков ҷамъ омаданд. ин варзишгар 17 октябр дар риштаи ҷудо байни навҷавонон дар Марокаш унвони қаҳрамони ҷаҳонро соҳиб гашт. кумитаи ҷавонон ва варзиши Тоҷикистон қаблан гуфта буд ки зимни истиқболи ин варзиш бо ӯ нишасти матбуотӣ доир мешавад. ҳамкорони мо низ дар фурудгоҳ ҳастанд ва фикр мекунам то шурӯи барномаи хабарӣ имкони тақдими гузоришро аз ҳолу ҳавои фурудгоҳ ба шумо тақдим хоҳанд кард. бинандаи арҷманд, мо ҳар лаҳза хабару ҳодисаҳои Тоҷикистону ҷаҳонро пайгирӣ мекунем ва агар дар ин фосилаи вақт ҳодисаи дигаре рух дод, ҳатман шуморо дар барномаи ахбор бо он ошно месозем. то камтар аз 3 соати дигар моро дар пахши зинда дар саҳифаи озоди видео дар шабакаи иҷтимоии YouTube ва ҳам саҳифаҳои радиои озодӣ дар Facebook Одноклассники ҳамроҳӣ кунед.